ассалому алайкум бинандаҳои гиромӣ. Нашри навбатии барномаи иттилоотии ахбор аст аз телевизиони Тоҷикистон. Дар студия бо шумо Мадина Назарова. воридшавии об ба обанбори нергоҳи барқи обии Норак нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта дар як сония наздики 40 метри мукааб кам шудааст. Аз ҳамин хотир барои истеҳсоли нерӯи барқ бештар аз ҳисоби оби захирашуда истифода карда мешавад. Айни замон ҳаҷми воридшавии об ва ҳолати воқеии обанбори нергоҳи барқи обии Норак чӣ гуна аст? гузориши ҳамкорамон Наврушоҳи Азизулло аз нергоҳи барқи обии Норак. айни замон дар як шабонарӯз сатҳи об ба ҳисоби миёна дар обанбори нергоҳи барқии обии Норак 51 сантиметр паст мешавад. сабаби аслии ин қабл аз ҳама кам ворид шудани об ба обанбор аз ҳисоби манбаъҳои табиӣ ва зиёдтар истифода шудани об барои истеҳсоли нерӯи барқ мебошад. агар ҳамин шабу рӯзи соли гузашта аз ҳисоби манбаъҳои табиӣ ба обанбори нергоҳи барқи обии Норак дар як сония 222 метри мукааб об ворид мешуд, имсол воридшавии об дар як сония 182 метри мукаабро ташкил медиҳад. ин шабу рӯз нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта ба обанбори нергоҳи барқи обии Норак дар як сония ба ҳисоби миёна 40 метри мукааб об камтар ворид шуда истодааст, ки мо барои истеҳсоли нерӯи барқ бештар аз захираи оби дар обанбор захира намуда дар фасли тобистон истифода бурда истодаем. дар маҷмӯъ сатҳи об дар обанбори нергоҳи барқи обии Норак ба ҳолати 6 январи соли 2021 нисбат ба моҳи сентябри соли гузашта 21 метр паст шудааст. сардии ҳаво ва кам ворид шудани об боис ба он шудааст ки барои истеҳсоли нерӯи барқ бештар аз ҳисоби оби захирашуда истифода гардад. айни замон обанбори нергоҳи барқи обии Норак нисбати он сатҳи максималие ки бояд қарор дошта бошад, ки ин ҳам дар моҳи сентябри соли 2020 мо дар сатҳи максималӣ расида будем, нисбати ҳамун сатҳи максималӣ ин шабонарӯз 21 метр паст шудааст. сатҳи оби обанбори нергоҳи барқи обии Норак нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 3 метру 91 сантиметр пасттар мебошад. мутахассисон дар такя ба таҳлилҳои гузаронида кам шудани сатҳи оби обанбори нергоҳи барқи обии Норакро ба паст шудани ҳарорати ҳаво марбут медонанд. ҳамарӯза мо ҳамчун назоратчӣ ҳарорати ҳаворо сабт мекунем. 6 январи соли 2020 соати 9 ба ҳарорати ҳаво 11 дараҷа гарм буд. имсол бошад соли 2021 ба 6 январ ба соати 9 ба ҳарорати ҳаво ҳамагӣ 1 дараҷа гарм буд. ин маълумот ҳамарӯза дар бинои маъмурии нерӯгоҳ ба қайд гирифта мешавад. манбаи асосии тавлиди об ки барфу пирях мебошад, ҳарорат дар ин баландкӯҳҳо нисбат ба водиҳо хеле сард аст. соли 2020 бо сабаби нисбатан паст будани ҳарорат воридоти об дар маҷмӯъ кам шудааст. коҳишёбии партоиши об мисоли равшани ин аст. баъди дар сатҳи зарурӣ, дар сатҳи максималӣ пур шудани оби обанбор, оби зиёдтиро мо ба обпартои садамавӣ мепартоем, ки соли 2020 бинобар кам ворид шудани об ба обанбори нергоҳи барқи обии Норак нисбати соли 2019 ба миқдори 1,9 миллиард метри мукааб об кам партофта шудааст. ҳамагон хуб медонанд ки манбаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ дар Тоҷикистон об мебошад ва баробари паст шудани ҳарорат воридшавии об ба обанбор кам мегардад. ҳар як қатраи обе ки аз обанбори нергоҳи барқии обии Норак сарф карда мешавад, ҳатман ба воситаи турбина сарф карда шуда барои тавлиди нерӯи барқ истифода бурда мешавад. имрӯз талош ба он равона карда шудааст ки бо сарфаи об сокинони сарбаланду саодатманди Тоҷикистон ба таври доимӣ бо нерӯи барқ таъмин бошанд. ин дар ҳолест ки нисбат ба оби воридшуда аз оби захиравӣ тақрибан 3.5 баробар зиёдтар барои истеҳсоли нерӯи барқ истифода карда мешавад. ин шабрӯз дар як сония ба обанбори нергоҳи барқи обии Норак чанд метри мукааб аз ҳисоби манбаъҳои табиӣ об ворид мешавад ва шумо дар маҷмӯъ барои истеҳсоли нерӯи барқ дар як сония чанд метри мукааб об истифода мекунед? аз
дар ҳамин шабонарӯз аз ҳисоби манбаъҳои табиӣ ба обанбори нерӯгоҳи барқи оби норак дар як сония ба ҳисоби миёна 182 метри мукааб об ворид мешавад. Аммо мо бошем барои истеҳсол намудани нерӯи барқе ки имрӯз ин шабонарӯз истеҳсол менамоем дар як сония 647 метри мукааб обро сарф мекунем ки ин аз оби воридшуда 3.5 маротиба зиёд мебошад. бо назардошти ҳамин мутахассисон дар такя ба хиради азалии сокинони тоҷикистон истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқро тавсия медиҳанд. барои истеҳсол кардани 1 киловатт нерӯи барқ дар нерӯгоҳи барқии обии норак 175 метри мукааб об сарф мешавад ва мардуми кишвар ино бояд нағз дарк кунанд. ҳангоми сарфакорона истифода бурдани нерӯи барқ имконият метиҳад ки об дар обанбори нерӯгоҳ захира монад ва дар фасли зимистону баҳор ба нерӯи барқ мардуми кишвар таъмин карда шавад. ҳар қадар нерӯи барқ сарфакорона истифода карда шавад, об ҳамон андоза сарфа мегардад ва ин имкон медиҳад ки равшанӣ дар хонадони мардум дар фасли зимистону баҳор таъмин бошад. Наврусиҳ Азизулло Аҳалдини Карим, барномаи ахбор. дар муроҷиатномаи ширкати саҳомию холдингии кушодаи барқи тоҷик ба мардуми тоҷикистон даъват ба амал оварда шудааст ки бинобар сабаби сардиҳои шадиди оғози фасли сол ва хавфи нарасидани захираи об дар обанбори нерӯгоҳи барқи обии норак зарурати истифодаи сарфакоронаи барқ пеш омадааст. сокинони вилояти Суғд барои ҳамовозӣ ба ин муроҷиатнома бо дарки вазъи ба амаломада истифодаи мақсадноку сарфакоронаи нерӯи барқро зарур меҳисобанд ва дар бобати таъмини бештари кишвар бо барқ саҳм мегузоранд. гузариши Равзали Раҳмон ва Илёси Бобоҷон. барои кору рӯзгори ҳар нафар, ҳар як оила ва фаъолияти ҳама соҳа нерӯи барқ маводи асосию зарурист. дар муддати чанд соли охир дар соҳаи энергетикаи кишвар пешравиҳо ба амал омада нерӯгоҳҳои хурду бузург бунёду навсозӣ гардиданд. дар тоҷикистон манбаи асосии истеҳсоли қувваи барқ захираҳои обӣ буда имрӯз эҳтиёҷоти кишвар танҳо бо нерӯи барқи истеҳсоли худӣ аз ҳисоби нерӯгоҳҳои барқи обӣ таъмин карда шуда истодааст. яъне дар мамлакат манбаи асосии истеҳсоли нерӯи барқ оби дарёҳо ба ҳисоб меравад. маҷрои оби дарёҳо ва вобаста ба он захира намудани об дар обанборҳо ба тағйирёбии иқлим, шароити обу ҳаво ва омилҳои дигари табиӣ алоқамандӣ бевосита дорад. бино ба таҳлилҳои олимони табиатшинос, тағйирёбии иқлим ва боришоти аз меъёрпаст аз нимаи дуюм хусусан тирамоҳи соли 2019 ба мушоҳида расид. натиҷаҳои камобӣ дар соли 2020 бештар маълум ва ба захираҳои оби энергетикии кишвар таъсири манфӣ расонд. таври таҳлилҳо нишон медиҳанд дар сайёра раванди тағйирёбӣ ва гармшавии иқлим бо суръат идома дорад ки таъсири он хусусан соли гузашта дар тоҷикистон низ зиёд мушоҳида гардид ва камобӣ дар кишвар ба вуҷуд омад. солҳои 2019-2020 дар минтақаи ташаккулёбии маҷрои дарёҳои вақс ва панҷ боришот хеле кам буд ва ҳамагӣ 50% ҳаҷми солҳои гузаштаро ташкил дод. ин бешубҳа ба захираи гидроэнергетикӣ хеле таъсир расонид. ҳамчунин бо сабаби хунукии давомноки оғози фасли зимистон, хавфи нарасидани захираи об то охири зимистон дар обанборҳои нерӯгоҳи барқии обӣ, хусусан дар обанбори норак пеш омадааст. дар кишвар истеҳсоли нерӯи барқ ба ташаккулёбии оби дарёҳо вобастагӣ калон дорад, зеро 98% қувваи барқ дар нерӯгоҳҳои барқи обӣ истеҳсол карда мешаванд ва бино ба таҳлилҳои мутахассисон хавфи нарасидани захираи об то охири зимистон дар обанбори нерӯгоҳи барқии обии норак пеш омадааст. барои ҳамин ин вазъиятро ҳар як шаҳрванд бояд хуб дарк намояд. мақсадноку сарфакорона истифодабарии нерӯи барқ ба истифодаи самараноки захираи оби нерӯгоҳҳо мусоидат мекунад ва имкон медиҳад ки дар давраҳои минбаъда истеҳсоли нерӯи барқ боз зиёд шавад. барои ҳамин ҳам имрӯз истифодаи сарфакории нерӯи барқ муҳиму зарур аст. ҳукумати ҷумҳурӣ ва ширкати барқи тоҷик ҷиҳати қонеъ намудани талаботи аҳолӣ ва соҳаҳои иқтисодии иҷтимоӣ чораҳои таъҷилӣ амалӣ менамояд. ҳамзамон ҳар як шаҳрванд, масъулон, мутахассисону кормандони ташкилоту муассисаҳо ба хотири эҳтиёт намудани захираҳои обӣ бо дарки баланди вазъият дар истифодаи оқилонаи нерӯи барқ масъулиятшиносӣ зоҳир намоянд. ҳанӯз соли 2009 фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи истифодаи сарваҷӯёнаи энергия ба тасвиб расида буд ки барои рушди дигар самтҳои ҳаёти кишвари мо як такони ҷиддӣ бахшиданд. чуноне ки мутахассисони соҳаи гидроэнергетика зикр мекунанд, дар натиҷаи
иваз кардани лампаҳои тафсон ба лампаҳои каммасраф ин имконият медиҳад ки иқтидорҳои энергетикии ҷумҳурии тоҷикистон ба миқдори 3 миллиарду 120 миллион киловатт соат сарфа карда шаванд дар як сол сарфа карда шаванд. моҳияти сарфаҷӯёна истифода бурдани энергияи барқро ба таври мушаххас нишон медиҳад. сарфаи қувваи барқ ба воситаи лампаи каммасраф имконият баробар ба иқтидори як нерӯгоҳи оби барқӣ дар ҳаҷми 810 мегаватта баробар мебошад ки худи сарфа кардани қувваи барқ аз ҳисоби лампаҳои каммасраф имконият медиҳад ки дигар самтҳои ҳаёти кишварамон пеш раванд. зарурати ҷорӣ карда шудани маҳдудияти интиқоли нерӯи барқ шабона дар мавзеъҳое ки биноҳои баландошона мавҷуд нестанд ва имкони истифодаи дигар манбаъҳои гармӣ мавҷуд аст бо мақсади пешгирӣ намудан аз пурра сарф шудани захираҳои об буда дар сурати гарм омадани моҳҳои минбаъдии зимистон зиёд гардидани сатҳи об дар маҷрои дарёи вахш ва захираи оби обанбори норак имкони бекор кардани маҳдудият ба назар гирифта шудааст. ва мо ҳамагон бояд хуб дарк намоем ки барои ин кор зарурат пеш омад ва бо тағйир ёфтани боду ҳаво ин маҳдудият албатта аз байн бардошта мешавад ва дар навбат худ моро зарур аст ки ҳам дар оила ҳам дар ҷои кор масъулиятшинос бошем, масъаларо хуб дарк кунем, оқилона истифода бурдани нерӯи барқро амалӣ гардонем ва ин имконият медиҳад ки маҳдудияти нерӯи барқ молаташ камтар гардад. аз ин рӯ ҳалли мушкилоти муваққатӣ ба амал омада аз истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ вобаста аст. намояндагони аҳли илму мутахассисони соҳа баро назаранд ки аслан истифодаи мақсадноку оқилонаи қувваи барқ пешаи ҳар як нафару масъулони корхонаю муассисаҳо бояд бошад. имрӯз дар баробари ба даст овардани истиқлолияти энергетикӣ дигар ҳадафҳои стратегии мамлакат кор карда истоданд. аз ҷумла ҳадафи чоруми стратегии кишвар ин саноати кунонии босурати кишвар мебошад ки бояд зикр намуд ки тамоми саноати кишвар маҳз аз ҳамин нерӯи барқ вобастагӣ дорад ва ҳамчунин зикр кардан дар кор аст ки рушди дигар самтҳои ҳаётии кишвар, баланд шудани сатҳу дараҷаи иқтисодиёти миллӣ, ҳал карда шудани проблемаҳои иҷтимоӣ низ аз нерӯи барқ вобастагӣ доранд. барои ҳаминам моро зарур аст ки хо дар оила, хо дар ҷои кор, хо дар кадом фаъолияте ки имрӯз надошта бошем аз мақсаднок истифода бурдани нерӯи барқ аммо рисолати шахсияти худро дар ин ҷода ман ҳамчун як зиёӣ зикр мекунам ки ҳар як шахс бояд дар истифодаи оқилонаи нерӯи барқ, сарфакорона истифода кардани нерӯи барқ бояд як фарҳангу маданияти баландро дошта бошанд. ҳар як оила, ҳар як ташкилоту муассиса ба низоми истифодаи сарфакоронаи нерӯи барқ бояд риоя намоянд. ин аз маданияту дарки масъулиятшиносии ҳар нафар вобаста буда сарфакории нерӯи барқ кафили рушди энергетика ва таъмини мунтазам бо нерӯи барқ мебошад. равзали раҳмон, Илёс Бобоҷон, вилояти Суғд, барномаи ахбор. китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров шаҳодатномаи миллати тоҷик ва бостоби саҳифаҳои пурғановати таъриху тамаддун ва хотираи таърихии миллат мебошад. президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон арзиши илмии ин асари бунёдиро бениҳоят бузург арзёбӣ намуда, нақши онро дар таҳкими давлатдории миллӣ ва фарҳангсолории миллати тоҷик муҳим арзёбӣ намуданд. бо ташаббуси пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон бознашри ин асар ва тақдими он ба ҳар як оила иқдоме мебошад ки барои тақвият бахшидан ба истиқлоли сиёсӣ ва худшиносии миллӣ заминаи мусоид мегузорад. гузориши Маҳмадалӣ Сафар. дастрасии шоҳасари арзишманди алома Бобоҷон Ғафуров тоҷикон бо дастури бевоситаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳар оила аз тадбирҳои муҳиму муассир дар роҳи худшиносии миллӣ арзгузорӣ ба таъриху фарҳанг ва шинохти асолати миллӣ аст. мардум муштоқ буданд ки дар хонашон китоби тоҷикон дошта бошанд, ҷустуҷӯ мекарданд, мекофтанд ки китоби тоҷиконро ба даст биёранд. мана акнун бо иқдоми пешвои муаззами миллатамон ҳар ду ҷилд дар якҷоягӣ бо сифати баланди чоп ба ҳар як хонадон ба таври ройгон тақдим карда мешавад ки ҷараёни ин аллакай сурат гирифт. мардум огаҳӣ доранд ки пеш аз ҳама аз вилояти мухтори кӯҳистони Бадахшон шурӯъ гардид ва давра ба давра то ҷашни таърихии истиқлолияти давлатиамон ба ҳар як хонадони тоҷикистониён китоби тоҷикон дастрас мегардад ва бо ин боиси он мегардад ки мардум аз назари нав
تاریخ خود را خواند، تاریخ خود را داند. баландбардоштани ҳисси ватандӯстиву хештаншиносӣ ва огоҳӣ пайдо намудани қишрҳои гуногуни ҷомеа маҳз бо мутолиаи асарҳои мондагоре чун китоби тоҷикон дар раванди ҷаҳонишавӣ ва бархурди тезутунди тамаддунҳо муҳим ва саривақтӣ хоҳад буд. در شرایط تیزتوندی جهانی شوی با همه گونه راه و وسیله ها مردم را به تاریخ خودش جلب کردن، به گذشته خودش جلب کردن، گذشته های نیک خود را زنده کردن، عنعنه و سنت های نیک خود را زنده کردن. به خاطر آن است که سطح معرفت مردم بیدار شود، مردم گذشته خود را به خاطر بیارند، آگاه شوند که گذشتگان آنها کیها بودند، در گذشته چی داشتند و به کدام پهلوی اون عنعنه ها امروز ما باید پیروی کنیم. бо хонадмандӣ ва ҷонибдорӣ аз ин ташаббуси пешвои муаззами миллат хурду бузурги мамлакат имрӯзҳо ҳарчи бештар ба китоб рӯй овардаанд ки василаи эҳёи анъанаву суннатҳои ниёгон дар ин самт ба шумор меравад. бо мутолиаи китоби тоҷикон насли имрӯзу оянда аз гузаштаи пурифтихори миллати тамаддунофарамон огоҳӣ пайдо намуда дар роҳи худшиносию муаррифии таъриху фарҳанги пурғановатамон ба ҷаҳониён аз он ба таври густурда истифода хоҳанд кард. бо назардошти таъсиси ҷойҳои корӣ ва ҷалби бонувон ба шуғли доимӣ дар шаҳри Хорух сехи дузандагӣ мавриди истифода қарор дода шуд ки қисмҳои низомиро бо либоси ҳарбӣ таъмин менамоянд. дар сехи дузандагӣ бештар аз 40 нафар бо ҷойи кори доимӣ ва маоши баланд таъмин гардиданд. гузориши ҳамкорони мо. цехи дузандагии шаҳри Хорух ки дар назди агентии таъминоти амволи махсуси назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолият дорад, беш аз 8 сол боз дар таъмини корхонаҳои қаламрави ҷумҳурӣ ва бахусус вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо либоси махсуси корӣ сами назар аст дорад. дар цехи мазкур дар давоми як моҳ беш аз 1000 ҷуфт либоси махсуси корӣ духта шуда, он бо сифати баланд дастраси мизоҷ он гардонида мешавад. ба гуфти сардори цехи дузандагӣ Рухшона Сарадова, тибқи шартномаи дилхо корхона ё идораҳо метавонанд аз хизматрасонии онҳо мунтазам баравар шаванд. корхона дар соли 2020 8500 маҳсулотро ба маблағи 1.5 миллион сомонӣ истеҳсол намуда интиқол дод. корхона нақшаи муқарраршударо пурра ба иҷро расонида, дар оянда корхона дар нақша дорад ки курсҳои омӯзиширо барои ҷавондухтарон ва занони бешуғле баро монад. инчунин бо ҷамъиятҳои хусусие ки дар иншоотҳои сохташаванда фаъолият доранд, тибқи шартнома ба онҳо низ либоси махсус расад хоҳад шуд. масъулини корхона дар оянда ният дорад барои духтарон ва занони хонанишин курсҳои омӯзиширо баро монда ба ҳамин васила ба коҳиш додани сатҳи бекорӣ миёни бонувон ва таъмини аҳолии мамлакат мин ҷумла вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо либоси баландсифати корӣ сами арзанда гузоранд. дар ноҳияи Фархор барои беҳтар намудани таъминоти оби полезӣ, таъмири асосии пойгоҳҳои обкашии мавзеи Уртабуз идома дорад. тибқи лоиҳа то мавсими нави обёрӣ бояд дар 4 пойгоҳи обкашии ин мавзе дар баробари таъмири бинои иншооти обрасонӣ низ пурра навсозӣ карда шавад. бо мақсади беҳтар намудани ҳолати мелиоративии заминҳои кишт, имрӯзҳо дар ноҳия тоза кардани каналҳо ва заҳбуру заҳкашҳои дохили хоҷагӣ низ идома дошта, бояд 45 километр канал ва 25 километр заҳкашҳо тоза карда шавад. идомаи мавзӯъ дар гузориши Саидҷафари Маҳмадалӣ ва Хуршеди Нодирхон. дар ҳудуди ҷамоати деҳоти Гулшан, Ватан, Зафар, Деҳқонариқ ва дар қади ноҳияи Фархор майдони беш аз 5000 гектар замини ки солҳои пешин тавассути пойгоҳи обкашӣ обёрӣ карда мешуд. аз сабаби таъмирталаб гардани иншооти соҳа ва мушкилоти норасоии оби полезӣ чанд соли охир бештари ин заминҳои киш аз гардиши пурраи кишоварзӣ дар канор монд. барои ҳалли ин мушкилот ва минбаъд пурсамар истифода бурдани ҳар як қида замини корам бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар доираи амалӣ гаштани барномаи давлатӣ ва иҷрои нишондоди паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон ба Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар самти пешгирӣ кардан аз гардиши кишоварзӣ, баромадан ва шуршавии заминҳо аз ҷониби гурӯҳи татбиқи лоиҳаи идоракунии захираҳои об дар ҳавзаи дарёи Панҷ аз навсозӣ ва барқарорсозии 4 пойгоҳи обкашии мавзеи Уртабуз идома дорад. пойгоҳи обкашии мавзеи Уртабуз аз соли 1964 сохта шудааст ва аз муддати қариб 50 сол мешавад ки ин рӯи таъмирро надида буд. дар асоси дастури супоришҳои асосгузор сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон имсол ба нақша гирифта шудааст аз тарафи лоиҳаи барқарорсозии ҳавзаи дарёи Панҷ оиди иваз намудани
агрегатҳои пойгоҳи обкашӣ рақами 4 ки дар ин пойгоҳи рақами 4 12 агрегат мебошад. Аз ин 7 агрегаташ пурра иваз карда мешавад. дар доираи татбиқи лоиҳа дар 4 пойгоҳи обкашӣ дар баробари таъмири бинову иншооти оррасон бояд агрегатҳои нави обкашӣ ва дар масофаи қариб 2 километр қубурҳои қутрашон калон иваз карда шавад. аз пойгоҳи обкашии Уртабуз 4 3082 гектар обёрӣ карда мешавад ки ин ба мавзеъҳо ҷудо карда шудааст. мавзеъи якум мебошад, мавзеъи дуюм, мавзеъи сеюм. дар ҳар як мавзеъ зиёда аз 3 агрегатӣ аз нав иваз карда мешавад ки барои обёрии қитъаи мавзеъи дуюм. муҳаррики наве ки мо имрӯз васл кардем, иқтидори муҳаррикаш нисбат ба насосе ки пеш гузошта шуда буд 400 литр об зиёд метиҳад. агрегатҳои боқимонда аз даҳаи дуюми моҳи январ сар карда дастрас карда мешавад ва онҳо низ иваз карда мешаванд. ба андешаи мутахассисони соҳа аз ҳисоби зиёд будани такшони маҷрои об то пойгоҳи обкашӣ ҳар сол дар мавсим чархҳои кории пойгоҳи обкашӣ якчанд маротиба таъмир карда мешуд ки ин ҳолат мушкилоти норасоии оби фолизиро ба миён меовард. агрегатҳои нав бошад дар 4 пойгоҳ ин мушкилотро бартараф хоҳад сохт. тибқи лоиҳа таъмири пойгоҳи обкашии ин мавзеъ бояд то мавсими нави обёрии соли 2021 пурра навсозӣ ва ба кор омода карда шавад ки аз ин ҳисоб оянда майдони кишти пахта ва дигар зироатҳои кишоварзӣ зиёд ва аз ҳама муҳим шумораи ҳарчи бештари сокинон ба шуғл фаро гирифта хоҳад шуд. бинандаҳои гиромӣ, ин буд нашри навбатии барномаи иттилооти ахбор. хайр саломат бошед.